аз ҳама ҷои ҷолибе ки дар анамин чорабинии наврӯзӣ барои мо писанд омад анамин шаршара. бибинед чӣ гуна зебо аст. мардуми маҳал мегӯянд ин шаршара ба таври доимӣ мерезад ва табиати ин маконро боз ҳам зеботар мекунад. инҷоро деҳаи лангари таҳ ба забони лаҳҷавӣ ҳамин гуна мегӯянд, яъне лангари поён. ва аз ин ҷо мардум аллакай 70 сол пеш ба лангари боло рафтан ва дар он ҷо зиндагӣ мекунанд. вале вақте наврӯз шуд ҳатман ба ин ҷо омада ба сифати эҳтиром ҳамин чорабинии наврӯзии худро дар ҳамин ҷо баргузор мекунем. акнун мебинем ки мардуми лангар наврӯзро чӣ гуна истиқбол мегиранд. барои чӣ мардум аз ин тараф меоянд? аз ин тараф инҷа ҳамин қишлоқи пешина ҳамин деҳаи лангари поён мегуфтанд, дар ҳамин мавзеъ ҷойгир буд. инам ҷои чӣ мебинем ҳамин хонаҳо буданд. пеш ҳаминҷа ҳамаш қишлоқ буд, қишлоқи лангари поён дар ҳаминҷа буд. барои чӣ рафтан аз инҷо? инҷа аку аҳолӣ ки зиёд шуид, баъд оҳиста оҳиста мардум боло заминаи кушод буд, инҷа рафтанд. ҳамин шоҳрои абрешин ҳамин хел мегузашт. ҷои тай чанор мегуфтанд, ҷои чанори калон аст. ҳамин хел меомаданд, мегузаштанд, мерафтанд. ҳамаи меҳмоне ки тарафи вай мерафт то чина ҳамин хел мерафт. мегам Москва ҷо мера лангар бура. лангар таърихи 400 сол дора. имҷа ҷои таърихи айна шараи зебоманзари лангар. ина ин шаршара мардум амҷа об мегирифтанд. ин ғор ба ёди ҳамин мусридое ки пештар ҳамиҷа зиндагӣ мекарда, як ҷойбори май даҳак буд ки ай тараф ба у тараф заминои корамшон оҷа буданд. гузашта мешуданд озод мегузаштанд. ана дар натиҷаи ҳамин сейли бороно ғор шида рафт. шара калон шуд. аю тараф дашти хоро меган. ҳанӯз давоми ҳамин қишлоқи лангари поён буд. заминои корамшон дар ҳамин тараф. мардуми лангаре чанд сол пеш тақрибан аз инҷо рафтанд? тақрибан як 100 сол пеш бошад. 100 сол пеш рафтанд. баъзеҳо гуфтанд ки 70 сол пеш. шояд ҳамин 100 то 70 ҳамин оҳиста оҳиста рафтанд. аз мардуми лангар дар ин ҷо фикрам дигар касе боқӣ намондад? не ҳозир ягон кас дигар зиндагӣ намекунад. ҳамин тутову ҳамин дарахтҳои калон мебинем. ҳали ҳамин мардуми таҳвилӣ ҳамин. ҷашни чорабиниҳо бояд ҳатман дар ин ҷо баргузор шавад? ҷашни чорабиниҳо ҳатман ҷашни наврӯз дар ин ҷо ҷашн гирифта мешавад. соли 2022 буд, ҳамин хеле буд. ҳамин ҷо ҷашни наврӯзиро гузарондем. ҳамин шара дар тамоми шабакаҳо нишон дода мешуд. шараи деҳаи лангар гуфта ҳамин дар тамоми шабакаҳои телевизион нишон. воқеан зебо аст. ин мавсимӣ нест, доимӣ. доимӣ аст. доим ҳамин меояд. дар тобистон ба фикрам хеле зебо аст. дар тобистон бо камтар мешавад. об ки аз боло истифода мебаранд камтар мешавад, ки аввали буғор тирамо рехта рехта. бисёр мавзеъи зебо буд. шаршараи деҳаи лангари қадимаи мо воқеан ҳам як мавзеи хушманзарае ҳаст, ки диққати ҳар як сокини деҳаро ҷалб мекунад. аз тамошои ҳамин мавзеи дилхуш ҳеҷ вақт мардуми деҳаи мо дилгир намешаванд. ҳама вақт ба сайёҳат меянд, ба тамошо меянд ва фасли баҳоро бисёри вақти рӯзи истироҳати худро дар назди ҳамин шаршара мегзаронанд. سومنک بنده غلامت سومنک زیب دهانی مادری صد آمد سومنک زیب دهانی مادری 100 سال آمد سومنک آمد سومنک بنده غلامت سومنک 100 سال آمد سومنک بنده غلامت سومنک الو الو چگومان در لبی بامد سومنک الو الو چگومان در لبی بامد سومنک سومنک یکی از تمامی قدیمترین دههای ما به شما رفته. هر یک زن دهه و هر یک دختر دههای ما طریق آماده کردن سومنک را از مادر خود یاد میگیرد. پیش از آمدن فصل بهار زنان دهه در یک جا جمع شده
гандумро шуста барои омода намудани суманак омодагӣ мебинанд ва имрӯз мо дар гирди деги суманак ҷамъ омадаем ки суманакро омода кунем. ба маза хӯрокҳо рафтем. ин хӯрокро ки шумо мебинед инро боз ҳам кашк, яъне ки ҳамон дангичае ки дар ҷануби кишвар истифода мебаранд ин ҳамон аст. ва анами гулдухтаракони зебо аз саҳар барои анами чорабинӣ шуда барои мову шумо кашк омода карда истоданд. Кашк яъне чӣ? кашк яке аз хӯрокҳои миллии тоҷикӣ мебошад ки онро бисёр дар тӯи маъракаҳо истифода мебаранд. дар даруни кашк лубин, нахуд ва калапоча меандозанд. барои чӣ калову поча гӯшт намеандозанд? барои он ки хусусияти хоси кашк ҳамин аст, бояд аз калаву поча тайёр шавад. дӯстони азиз, дар деҳаи лангари ноҳияи нуробод ҳам бандкашӣ яке аз варзишҳои суннатӣ аст ки дар иди наврӯз ҳатман ба роҳ монда мешавад. ва акнун дар чорабинии имрӯзаи наврӯзии деҳаи мазкур мо шоҳиди мусобиқаи бандкашӣ мешавем. як гурӯҳ ҷавонони чорпаҳлӯ гуфти он гапҳо дар ин тараф ва як гурӯҳ ҷавонони дигар дар ин тараф. акнун мебинем ки кадомашон дар ин қуввозмоӣ ғолиб мебаранд. маълимҷон қоидаҳояшро мефаҳмонад? ғолиби озмун маълум карда мешавад, кадоме ки зудтар хадро убур мекунад ғолиби мусобиқа эълон мешавад. ба ҳисоби 3 сар мекунем. 1 2 3. ғолиби рақобати имрӯза дастаи таҳантан. дӯстони азиз, ин ашёи варзишие ки шумо мебинед, ин олоти варзишӣ бардориро шурӯъ мекунем. мусобиқааш хеле ҷолиб баргузор мешавад ва яке аз аллакай ба варзишҳои суннатии тоҷикӣ низ ҳамроҳ шудааст. ҷавонон аз давраҳои пеш анамин гуна вақте ки ашё сохта шуд, дар ҷашни наврӯзӣ миёни худ рақобат мекарданд. кадоме ки аз ҳама зиёд анамин вазни 16 килограмм дорад, кадоме ки аз ҳар шумораи зиёд ин вазнаро мебардорад, ғолиб мешавад. ин мусобиқаи ширин аст дар ҷашни наврӯз ва акнун шоҳид мешавем ва анамин ҷавононе ки шумо мебинед феълан омодагӣ мебинанд барои бардоштани вазна. хуб, маълимҷон шурӯъ мекунем. қоидаи бозӣ чунин ай. мегирем мах метием. фаҳмидӣ? даст дар миён. фаҳмидено? қоидаи бозӣ чунин ай. агар маълимҷон бояд бардоштани ҳамин чӣ қадар бошад? масалан баъзеҳо мебардоранд фақат ҳамин қадр мекунанд. то ҳамин оринҷ мақсад рост шидана. ҳамин қадар то оринҷ рост шидана. поён фаромада нашуд. поён сари кит. сари кит. хуб, аз қоида берун намебароем. аз қоида берун намебароем. ҳар касе ки аз қоида берун баромад, аз мусобиқа берун мешавад. ҳамин хел ронда мешавад. аз ки оғоз мекунем? офарин. 1 2 3 4 5 6 баландтар 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ҳамин қадар аст. 15 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 19 иштирокчии мазкур исроилов наҷмиддин 2 3 баландтар 5 6 7 8 9 10 11 12 балаҷонзода абубакр иштирокчии мазкур балаҷонзода абубакр 2 3 4 офарин 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17
18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, баландтар. 25, 26. офарин. фозилзода зиёддин. 1, 2, 3, 4, баланд. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, баландтар. 54, 55, 56, 57. дӯстони азиз, чӣ гуна ки дидем дар ин ҷо ҷавонон ба бардоштани вазна машғул буданд ва аз ҳама зиёд ҳатто аз шумораи 2 нафар аз иштирокчиёнро мо агар ҷамъ кунем ба як ғолибияти номатон чӣ буд? зиёиддинҷон мебарояд. зиёиддин чандто дар ин ҷо бардоштед? 57 навбат ана мин гири 16 килоро бо як даст бардоштанд. шумо дар ягон ҷо машқу тамрин мекунед ё ин ки Бале, дар хонамон кам тамрин мекунам. хеле дар ягон зал, дар ягон толори варзишӣ машқу тамрин мекунед, ягон гӯштин ба баъд чӣ хел мешавад ки шумо машқу тамрин накарда ки якбора баробари 2 нафар иштирокчии шумо гирро бардоштед? Ман дар он хонамон кам машқ мекунам. масалан чӣ доред дар хона? Мақсад ҳам гилам хеле аст дар хонада. агар шӯхӣ карда гӯем сар ягон допинг истифода набуд. ва дӯстони азиз, ғолиби вазнабардорӣ дар назди мо шумо аст ки имрӯз дар деҳа бо бардоштани аз 50 зиёд шумораи бардоштани вазна ғолиб эълон шуд. ин ҷо паҳлавонони номдори ояндаи кишвар саф кашиданд. инҳо дар толори варзиши ана ҳамин деҳа машқу тамрин мекунанд, ба навъи варзиши гӯштингирӣ машғул ҳастанд ва имрӯз ба назди мову шумо омаданд ки аз ҳамон ҷузъиётҳо ё худ нозикиҳои гӯштингирии тоҷикӣ барои мову шумо нишон бидиҳанд. از طرف چپ من سعید امامی‌دین با کمربند کبود، از طرف راست من سراج الدین زاده مدثر با کمربند سفید. یا پر غالب امروز از طرف دست راست من سعید امامی‌دین. дӯстони азиз, гӯштингирӣ ранги дигар мегирад. гӯштингирӣ калонтар мешавад. акнун рақибони азалӣ ба майдон мебаранд. 2 нафаре ки мухлисони зиёд хоҳиш карданд ки ана ҳамин 2 нафар ки аз ҷавонӣ бо якдигар гӯштӣ мегирифтанд, бо ҳам рақобат кунанд. ана ҳамин нафарон ҳастанд бародарони азиз. аз қарсаки мухлисон бармеояд ки ин 2 нафар воқеан гӯштингир ҳастанд. ягон бор гӯштингир истаге? гӯштингирӣ дар замонҳои ҷавонӣ чӣ қадар гӯштингир? мо спорта бисёр дар ҷавонӣ нағз медиҳем. шумо номатон чӣ аст? мо собирҷон, мо чомондор, мо сай гӯшти камса дар чомондорӣ. акни дигар баҳона намешавад.
باور دارید که حریف خود رو شکست میده؟ البته. شما گوشتنگری این نفر رو دیده اید اگه مرتبه؟ بله. ها؟ دیده بودید؟ باور دارید که غلبه میشه؟ شما چی میگید باید؟ غلبه کرده میتون؟ یو جوونه. اینو داشته هستن؟ اگر احترام نکنن؟ احترام نکنن همون پیشتر احترام سالار احترام میکنن. پهلوان شناخته کریم جان پهلوان در میدان با ثابت جان رقابت گوشتنگری تاجیک میکنند. اگر با دعای تاجیکی بگیریم در مابین هر دوشان یک توفه کلون از نام یک تا شتر از نام صاحبکاران این محله و گوشتین شیرین تاجیکی را در اجرای این دو پهلوان شناخته تماشا میکنیم. موسیقی رو آمار واقعا این دو نفر پهلوان بودند. قریب تگ یک ساعت با هم رقابت کردند و هیچ گلی معلوم نشد. از این بر میآید که آنها واقعا در این جوده مشق و تمرین کردند، یکدیگر را خوب میشناسند و در میدان نگذاشتند که یک را گلی برآید. از این خاطر به خلاصه آمدن اهل داوران که با این دو نفر نتیجه مساوی داده شود. دوستان عزیز، این نوع گل رو در روستاها در دیهات‌ها میشناسند. چی نام دارد این گل؟ سیاه‌گوش. این گل اصلا در کدام وقت چیده میشود؟ وقتی بهار چیده میشود. شما وقتی که نوروز میشود با اینجا گل سیاه‌گوش رو بسیار میبرید. ها. بعد چیکار میکنید گل سیاه‌گوش رو؟ سیاه‌گوش رو بیشتر با مردم تقسیم میکنید. برای چی؟ وقتی که این را میدی مردم خوشحال میشن. خوشحال میشن و میفهمن که بهار اومده است. و دوستان عزیز، این یکی از عنعنه‌های خیلی مشهور در میان مردم تاجیکستان است. وقتی که گل سیاه‌گوش رو همین دستوریکان زیبا به شما دادند، یعنی که این خبر آن است که بهار الکی اومده است. رفتیم اکنون میبریم رو با مردم میدیم. شرشره‌ای دهی ما خوش رویک و دل ربا از سر شوخ میپرد هوشی تو را میبرد دریای خوش روی آن گلهای خوشبوی آن در بهاران بیا تو سعی کنم بیا تو بر روی تپشینه منظره کوه بینیم تمام این منظره در اطراف شرشره شرشره دهی ما خوش رویک و دیر نبا. خرسند شدم که همین قسم زیادی سنت های والای اجدادی را در همین نوروز سنتی اینا دیدم. طوری که گفتم این دهه شخصیت های بزرگ است. این دهه از قدیم الایام دهه لنگر دهه تاریخی است. این نوروز امروزه بسیار نوروز خوب گذشت.
ба ташкилкунандаҳош, ба шумо меҳмонони азиз, ба ҳама ман ҳамчун як фарди ҳамин ноҳия изҳори сипосу ташаккур мекунам. деҳаи лангар дар як фаслу дар як табиати бисёрам нотакрор бо анамун суннату анъанаҳои ҷашни наврӯз ин ҷашни ниёгонро бо дастаҷамона сари хони ваҳдату дӯстиву муҳаббати самимӣ истиқбол намудем ва чунин имкониятҳо чунин шароитҳо имрӯз бори дигар аз он шаҳодат медиҳад ки ҷавонону наврасони ноҳияи нуробод дар қатори дигар ҷавонони кишвар дар мусобиқаҳои сатҳи минтақавӣ ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ иштироки фаъолона менамоянд ва бо дастовардҳои арзанда ба меҳан бармегарданд.